Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир медонед ма тасмим гирифтам ки барои шумо паплинои однотонниро нишон диҳем. Бе нигин, бе ҳичи духтарако хоҳиш карда буданд. Албатта ина марҳамат. Дидед, анамино однотонниам. Аз ҳама арзонаш як либосаш, яъне 3 метраш аз анамин 70 сомон сар мешава то 150 сомона. Ина рангошон то 150 сомона. Нағзаш доингиш ами 100 сомон мешава як либосаш. Доингиш. Ана ин 150 сомонаш озма материалшон нишон дидем. И камакак софтай. Хеле паплини холи нестай да, камакак гирбишин бар инай. Ина рангошон аз ҳамаш ҳар хела ранг ҳастай. Баъзеёш бо гулдорам. Гулдораш ҳам нишон ки ози баъзеё ино гулдори однотонни аз худаш гулдорам ва ёрам нишон медиҳам. Шумо бинед аз наздик. Ира бинед чӣ рангои хушрӯ. Ана баъд иҷода ҳастай ва ласай болода. Ина ласо низ ҳастанд. Ана ласо ҳаст. Ласои нағзаш як либосаш 70 сомон, яъне 3 метраш. Ана ин боша гулдорша, ягон ранги яркиш боша чунте. Ана однотонниёи гулдор. Диде аз таркиби худаш, аз худаш гулдора. Ина. Ҳам однотонни холиш аст, ҳам ана мехе гулдорош аст. Сафедам дора, барои ки барои ҳоҷиёна бисёр мегиранд ана ми сафедча. Хулоса, ина духтаро ҳастай дар назар дошта бошед. Касе ки омада худаш харидорӣ кардан мехоҳад, тарафи пажарка нулевой дарвоза, якум риал. Дукони чанд? Дукони 305 биёед. Инаи однотоннишай. Ино анамин гулдорош 120 сомонай як либосаш. Надиде? Тамошобинони азиз, бо ҳамин видеои мо ҷамъбаст мешавад. Кадомеш ки дар кор бошад, шумо сурат гирифта партоед, ман шумода бо даставкашам мефаҳмонам. Воқеъ саломат бошед. Хайр.